табъиз, хушунат ва зӯроварӣ яке аз масъалаҳои доғи имрӯзи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад, ки аксаран ба он занон, кӯдакон ва ақалиятҳои миллӣ гирифтор мешаванд. салом бинандагони азизи телевизиони илм ва табиат. дар барномаи навбатӣ атрофи табъиз, хушунат ва зӯроварӣ суҳбат хоҳем намуд. ҳамсуҳбати мо ҳастанд Настарани Абдуғаффор, ҳуқуқшинос, корманди Маркази миллии қонунгузорӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. хушомадед ба барнома. аввалан мехостам вобаста ба мафҳуми табъиз ва хушунату зӯроварӣ, ки бештар дар истилоҳи ҳуқуқӣ мавриди амал қарор мегирад, маълумот дода бошед. табъиз ин пеш аз ҳама фарқиятгузорӣ, истиснокунӣ, маҳдудсозӣ ё ин ки афзалиятдиҳӣ ба ин ё он шахс нисбати албатта шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, ки пеш аз ҳама бо аломатҳои нажод, миллат, ҷинс ва эътиқоди динӣ, ақалиятҳо ва инчунин аломатҳои маъюбӣ ва синусолӣ бо мақсади афзалиятдиҳӣ бартариятдиҳӣ, ки дар натиҷаи он ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд бевосита вайрон мегарданд, ё ин ки ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон кам нишон дода мешаванд ва ё ҳуқуқу озодӣ ва манфиатҳои онҳо поймол карда мешавад, ба ҳисоб меравад. пеш аз ҳама бояд гуфт, ки табъиз ин бо тамоми шаклҳои зуҳураш ва тамоми шаклҳои истифодааш, он пеш аз ҳама яке аз намудҳои маъмултарини вайрон кардани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ба ҳисоб меравад. бояд гуфт, ки дар сатҳи байналмилалӣ истифодаи табъиз ва нисбат ба поймол кардани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд дар ин сатҳ аз ҷониби санадҳои байналмилалӣ пурра маҳкум гардидааст. ва бояд зикр кард, ки қонунгузории миллӣ дар ин самт мукаммал аст. пеш аз ҳама Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бевосита мафҳуми табъизро пешбинӣ намекунад, вале онро пурра маҳкум менамояд. ва бояд гуфт, ки мутобиқи моддаи 17 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама дар назди қонун ва суд баробар аст. Давлат ба ҳар кас қатъи назар аз миллат, нажод, ҷинс, забон, эътиқоди динӣ, мавқеи сиёсӣ, молу мулк, таҳсил, ҳуқуқу озодиҳоро баробар кафолат медиҳад. Мардон ва занон баробар ҳуқуқанд. бояд гуфт, ки мутобиқи қисми 3 моддаи 17 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай дар инҷо табъизи ҷинсӣ низ пурра маҳкум гардидааст. ва минбаъд дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ин масъала пурра татбиқ гардидааст ва табъиз ва шакли зуҳури он дар ҳама сатҳ маҳкум гардидааст. ва аввалин маротиба мафҳуми табъиз, ки ифодакунандаи афзалиятдиҳӣ, истиснокунӣ, маҳдудиясозӣ ва фарқгузории як инсон аз як инсони дигар вобаста ба аломатҳои дарҷгардида, ки бевосита ба нажод, миллат, ҷинс пеш аз ҳама ё аломатҳои синусолӣ ё ин ки аломатҳо вобаста ба вазъи саломатӣ, яъне маъюбӣ, ки ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро маҳдуд мекунанд аз ҷониби шахсони воқеӣ ҳуқуқӣ метавонанд ва пеш аз ҳама аз ҷониби мақомоти давлатӣ, шахсони мансабдор, хизматчиёни давлатӣ, мақомоти худидораакунии шаҳрак ва диҳот ва дигар субъектони татбиқкунандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ба амал омада метавонад. ва бояд гуфт, ки ба андешаи олимони соҳаи ҳуқуқи инсон табъиз ин бартариятгузорӣ аст ва истифодаи нобаробарии татбиқи ҳуқуқ нисбат ба одамони баробар аст. ва имрӯз қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаҷониба табъизро маҳкум мекунад. мафҳуми табъиз дар қонунгузорӣ пурра мавҷуд аст ва механизмҳои амалӣ кардани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ва рафъи табъиз дар ин самт мавҷуд мебошад. қонунгузории мамлакат хусусан дар Конститутсия ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба масъалаи табъизу хушунат чӣ меъёрҳо муайян гардидааст? пеш аз ҳама чуноне ки зикр кардем, моддаи 17 Конститутсия табъизро маҳкум мекунад ва бояд зикр кард, ки мутобиқи моддаи 2 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама гуна миллат ва халқатҳое ки дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ҳуқуқ доранд, ки озодона аз забони модарии худ истифода кунанд. ин меъёри конституционӣ бар он ишора мекунад, ки минбаъд низ дар қонунгузорӣ тамоми ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ба дигар шаҳрвандон ва ақалиятҳо ва миллатҳое ки дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд пурра кафолат дода шудааст. бояд зикр кард, ки дар баробари Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд қонунгузорӣ аз ҷумла қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон як қонуни алоҳида дар самти маҳкум кардан ва рафъ кардани табъиз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидааст, ки 19 июли соли 2022 қонуни мазкур қабул гардидааст ва қонуни мазкур асосҳои ташкилии ҳуқуқӣ ва ҳифз ва рафъи ҳама гуна шаклҳои табъизро аз ҷониби мақомоти давлатӣ, шахсони воқеию ҳуқуқӣ, мақомоти худидораакунии шаҳра ва диҳот ва дигар мақомотҳои дахлдор ва дигар неҳодҳои дахлдор, ки ба таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд равона гардиданд, пурра татбиқ мегардад.
ва бояд зикр намуд ки дар баробари ин қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми қонунгузорӣ аз ҷумла ки ба таъмини озодии инсон ва шаҳрванд равона гардиданд табиз пурра маҳкум гардидааст. ҳамзамон бояд зикр кард ки дар ҷумҳурии тоҷикистон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъмини баробарҳуқуқӣ имкониятҳои мардон ва занон ва кафолатҳои баробари амалии онҳо амал менамояд ки он 1 марти соли 2005 қабул гардидааст ки пеш аз ҳама мақсади асосии қонуни мазкур рафъ кардани табизи ҷинсӣ аст ки тибқи меъёрҳои қонуни мазкур мардон ва занон барои истифодаи ҳамаи ҳуқуқу озодиҳояшон аз ҷумла дар ҳуқуқу озодиҳои иқтисодӣ иҷтимоӣ фаъолияти онҳо дар соҳаи идоракунии давлатӣ тавассути қонуни мазкур танзим гардидааст. ва бояд зикр кард ки қабули қонуни мазкур бо мақсади таъмини иҷроии ӯҳдадориҳои байналмилалии ҷумҳурии тоҷикистон ки дар асоси конвенсияи барҳам додани табизи нисбат ба занон аст қабул гардидааст ва дар асоси он минбаъд занон дар баробари мардон аз ҳуқуқи иқтисодӣ иҷтимоӣ сиёсӣ ва умуман фаъолияти худро минбаъд дар идоракунии давлатӣ метавонанд ки анҷом диҳанд ва дигар ҳуқуқҳои худро таъмин намоянд. бо мақсади рафъ кардани баъзе аз аломатҳои марбут ба табиз дар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ки бо мақсади таъмини баробарҳуқуқии занон равона гардидааст ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои онҳо яъне ки қабул гардидааст ва амал мекунад. ҳамзамон баъд аз ба тасвиб расонидани конвенсияи байналмилалии оид ба ҳуқуқи маъюбон ҷумҳурии тоҷикистон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳифзи иҷтимоии маъюбонро қабул кардааст ки дар асоси он ҳамаи ҳуқуқу манфиатҳои маъюбон вобаста ба аломати ки онро метавонад дар ҳангоми таъмини ҳуқуқу озодиҳояшон ба табиз оварда расонад метавонад ҳимоя кунад. ва бояд пеш аз ҳама зикр кард ки қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табиз дар ҷумҳурии тоҷикистон тамоми он аломатҳое ки конвенсияҳои байналмилалӣ ва санадҳои байналмилалӣ вобаста ба табиз пешбинӣ карда буданд инчунин аломати маъюбиро низ дар он яъне ҳамчун аломати тафриқагузорӣ дар табиз яъне ки пешбинӣ кардааст. дар асоси санадҳои байналмилалие ки тоҷикистон онҳоро эътироф намудааст ҷиҳати барҳам додани табъизу хушунат ва зӯроварӣ чӣ меъёрҳо муайян гардидааст то ба ҳар гуна табъиз хотима дода шавад? ташаккури зиёд ва бояд пеш аз ҳама зикр кард ки мутобиқи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон санадҳои байналмилалӣ қисми таркибии низоми ҳуқуқи кишвар ба ҳисоб мераванд ва ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи созмони милали муттаҳид ки оинномаи он ба принсипҳои эҳтиром ба ҳуқуқи инсон ва баробарӣ асос ёфтааст ҳамчун кишвари узви комилҳуқуқи ин созмон як қатор санадҳои байналмилалӣ ба тасвиб расонидааст аз ҷумла аз эъломияи умумии ҳуқуқи башар сар карда ки дар он инсон ҳуқуқи озодиҳои ӯ ва таъмини ҳуқуқи озодиҳои инсон ва шаҳрванд бевосита дар асоси баробарӣ нисбат ба ҳама гуна халқияту миллатҳо новобаста аз аломатҳои вобаста ба табиз зикр гардида баробар таъмин карда мешаванд аъзо мебошад ва ҳамчунин дар асоси он ҷумҳурии тоҷикистон соли 1995 конвенсияи байналмилалӣ дар бораи барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табизи нажодиро ба тасвиб расонидааст ки конвенсияи мазкур соли 1969 қабул гардидааст ва соли 1975 он эътибор пайдо кардааст ва тоҷикистон читавре зикр кардем соли 1995 онро ба тасвиб расонидааст ва дар асоси меъёрҳо ва тавсияҳои кумитаи созмони милали муттаҳид оид ба рафъи табизи нажодӣ як қатор чораҳоро дар қонунгузорӣ то имрӯз роҳандозӣ карда истодааст ки онҳоро гуфта мегузарем ва бояд зикр кард ки ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин конвенсияи байналмилалӣ дар бораи барҳам додани табиз нисбат ба занонро ба тасвиб расонидааст ва ки он соли 1975 қабул гардидааст ва ҷумҳурии тоҷикистон бошад онро соли 1993 ба тасвиб расонидааст. мутобиқи конвенсияҳои мазкур ӯҳдадориҳои конвенсияи мазкур ва тавсияҳои кумитаи созмони милали муттаҳид оид ба рафъи табизи нажодӣ ва умуман рафъи ҳама намуди шаклҳои табиз ҷумҳурии тоҷикистон дар қонунгузорӣ як қатор чораҳоро роҳандозӣ намудааст ва қонунгузории худро дар ин самт мебаъд такмил додааст. ҳамзамон протоколи иловагиро ба конвенсия дар бораи барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табиз нисбат ба занон ба имзо расонидааст ва онро тибқи тавсияҳои хотимавӣ он амалӣ карда истодааст. дар асоси он пеш аз ҳама дар қонунгузории кишвар дар баробари қонунгузории кишвар инчунин як қатор барномаҳо стратегияҳо ва чораҳои дахлдор амалӣ гарданд ва пеш аз ҳама дар асоси сиёсати хиратмандона ва сиёсати хиратмандонаи ҳукумати кишвар пеш аз ҳама асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои муаззами миллат муҳтарами амалии раҳмон аз соли 1999 инҷониб як қатор санадҳо дар самти ки мақсади онҳо пеш аз ҳама рафъ кардани табизи ҷинсӣ яъне таъмини нобаробарӣ рафъ кардани нобаробарӣ миёни мардону занон дар ҳама соҳаҳо аз ҷумла қабули фармони таърихии президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ки дар асоси он имрӯз дар натиҷаи он ки имрӯз занон дар ҳама соҳаҳо фаъолият намоянд қабул гардида буд ва
баъд аз он барномаи давлатӣ таъмини баробари ҳуқуқи мардону занон, инчунин барномаи давлатӣ ҷобаҷогузории интихоби кадрҳои роҳбарикунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби бонувони болаю қад ва ҳамчунин стратегияи фаъолгардонии нақши занон дар ҷомеа дар ду ва се марҳилаҳо қабул гардиданд, ки онҳо то имрӯз амалӣ шуда истодаанд. Имрӯз дар кишвар сафи занону бонувон дар ҳама соҳаи фаъолияти давлатӣ ба назар мерасад ва зиёда аз 25% хизматчиёни давлатиро занон, 71% занон дар соҳаи маориф фаъолият мекунанд ва зиёда 74% дар соҳаи тиб ва зиёда аз 47% дар соҳаи фарҳанг ва зиёда аз 35% онҳо олимон ҳастанд ва 30% дигар занони соҳибкор ташкил медиҳанд. Ҳамаи ин натиҷаи татбиқи дуруст ва сиёсати зидди таъбизии самараноки ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад. аз нигоҳи шумо ба табъизу хушунат дар Тоҷикистон асосан киҳо гирифтор мешаванд? қурбониони табъиз, яъне фарқиятгузорию маҳдудкунӣ, ин масъалае ҳаст, ки ҳатто дар демократиктарин кишварҳои ҷаҳон ба назар мерасад. Табъиз мавҷуд аст, онро ошкор кардан хеле нозукон аст, онро ошкор кардан бевосита бояд гуфт, ки яъне ки мушкил аст ва ҳамарӯза одамон ба табъиз гирифтор мешаванд. ҳангоми ба кор дохил шудан, ҳангоми иҷро ва истифодаи ини он ҳуқуқу озодии худ ва ба табъиз дучор мешаванд. Қурбонёни табъиз асосан дар кишварҳое ки табъизи ҷинсӣ дар он ҷо барҳам нахӯрдааст, пурра заминаҳои меъёри ҳуқуқӣ ҳарчанд ки мавҷуданд, табъизи ҷинсӣ зиёд ба назар мерасад, ки бартарият гузоштани мардон нисбати занон ва ё баръакс, инчунин нокифоя будани амалӣ шудани ҳуқуқу озодиҳои онҳо дар ин ё он сатҳ ё ин ки ин ё он соҳаҳои ҳаёти давлатию ҷамъиятӣ ба назар мерасад. Инчунин табъиз ба нисбат ба шахсоне ки дорои имкониятҳои маҳдуданд ё ин ки дорои маъюбият мебошанд ва ба назар мерасад. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар ба солҳои аввали соҳиби истиқлолии кишвар назар рафтем, занон дар ҳама соҳа фаъолияти онҳо хеле кам буд. Онҳо аз рӯи одатҳое ки масалан одатҳое ки дар байни мардум маъруф буданд, занон наметавонист ки дар баъзе аз соҳаҳои фаъолият дар баъзе аз соҳаҳои мухталиф иштирок намоянд, вале хушбахтона имрӯз ин масъала қариб ки пурра бартараф гардидааст ва бояд зикр кард, ки табъизе ки нисбат ба шахсони дорои имкониятҳояшон маҳдуд аст, то ба тасвиб расондани калмиса ойбоқи ҳуқуқҳои маъюбон аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиз низ ба назар мерасид. Ҳар касе ки ба табъиз дучор мегардад, вай бояд ки барои дифои ҳуқуқу озодиҳои худ кӯшиш намояд. Барои ин моро мебояд ки маърифати ҳуқуқи аҳолиро пеш аз ҳама баланд бардорем. Табъиз чи аст? Шумо дар кадом ҳолат ба табъиз рӯбарӯ шуда метавонед? Ва вақте ки ба табъиз рӯбарӯ мешавем, нисбати мо фарқиятгузорию нобаробарӣ аст, нисбати мо бартариятдиҳӣ аст, моро аз дигарон вобаста ба баъзе аломатҳое ки номбар кардем бартарият мегузоранд ва масалан мегузоранд ҳуқуқҳои мо вайрон мегардад, мо бояд чӣ кунем, ба куҷо муроҷиат намоем ва пеш аз ҳама шаҳрвандон бояд ки маърифати ҳуқуқи онҳо аҳолӣ баланд бардошта шавад. Вақте ки маърифати ҳуқуқи аҳолӣ баланд аст, вай овозозодиҳои худро медонад ва бевосита аз онҳо ҳимоям карда метавонад. Ва бояд зикр кард, ки пеш аз ҳангоми дучор гардидан ба табъиз мо метавонем ки ба мақомоти судӣ бевосита муроҷиат кунем, ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табъиз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин муқаррарро муқаррар кардааст. Ва ҳамзамон метавонем ки ба мақомотҳои ваколатдори давлатӣ оид ба рафъи табъиз, ҳифзи ҳуқуқи инсон аз табъиз, ин мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон аст, ки фаъолияташ мустақил аст. Он ҷиҳати ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон амал менамояд. Он бо фаъолияти он бо созмонҳои ҷамъиятӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ, яъне ки ба роҳ монда шудааст, метавонем ки ба мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар асоси дар шакли хаттӣ муроҷиат намоем. аз рӯзе ки нисбати мо табъиз ва истифода бурда шудааст ё ин ки ҳуқуқу озодиҳоимон дар асоси он вайрон гардидаанд, на дертар аз 1 сол метавонем ки ба мақомоти мазкур муроҷиат намоем. ҳамзамон шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба суд муроҷиат метавонанд ки ба суд ҷиҳати ҳимояи ҳуқуқи худ ба суд муроҷиат намоянд ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон он ба тариқи парвандаҳои ҷиноятӣ ба тариқи мурофиаи ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон, кодекси мурофиаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ва кодекси мурофиаи гражданӣ ва умуман баррасӣ карда мешаванд ва зарари моддӣ ва маънавие ки ба шахс дар асоси табъиз мерасад аз ҷониби мақомоти давлатӣ, шахсони ҳуқуқӣ ва ҳамчунин шахсони воқеӣ
воқеӣ ба назар мерасад, он метавонад ки дар асоси ҷуброни зарари моддии маънавӣ, дар асоси ҷуброни зарар аз ҷониби суд рӯёнида ва ба шаҳрванд таъмин карда шавад. Ва ҳамчунин кишвар имрӯз барои қурбониёни шахсон аз таъбиз як қатор барномаи давлатӣ ва умуман чораҳои заруриро таҳия кардааст ва дар ин самт мақомотҳои ваколатдор аз ҷумла мақомоти ваколатдори ҳуқуқи инсон фаъолият мебарад ва метавонад ки ҳуқуқҳои шахсонро муҳофизат намояд. воқеан имрӯз дар аксарияти кишварҳои ҷаҳон занон ва кӯдакон бештар ба табъизу хушунат ва зӯроварӣ дучор мешаванд. Вобаста ба ин низ конвенсияҳо қабул гардидааст ва аксарияти давлатҳои ҷаҳон онро ҳам ҷонибдорӣ намуданд. Аз нигоҳи шумо имрӯз вазъи ҳуқуқи занону кӯдакон дар кишварҳои ҷаҳон то куҷо ҳимоя карда мешавад? дар ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳимояи ҳуқуқи занон ва рафъи табъизи ҷинсӣ пурра мукаммал аст қонунгузорӣ, аз ҷумла ҳимояи ҳуқуқи кӯдакон низ. ва бояд зикр кард ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак амал менамояд, ки пурра асосҳои ташкили ҳуқуқиро ҷиҳати ҳифзи манфиатҳои кӯдакон, тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ равона гардидааст ва ҳамзамон ҷиҳати ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои онҳо як қатор қонунҳо амал менамоянд, аз ҷумла қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, ки дар он на танҳо волидайн, балки мақомоти давлатӣ ва сохторҳои дахлдор низ барои таълиму тарбияи мебаъдаи кӯдак низ яъне ки ӯҳдадор гардидаанд. ва бояд зикр кард ки дар самти таъмини ҳуқуқу манфиатҳои занон дар асоси конвенсияи байналмилалӣ дар бораи манъи ҳама шаклҳои таъбиз нисбат ба занон қонунгузори ҷумҳурии Тоҷикистон пурра дар ин самт мукаммал гардидааст ва механизмҳои таъмини ҳуқуқу манфиатҳои занон пурра мавҷуд аст. ва пеш аз ҳама қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барҳам додани ҳама гуна шаклҳои таъбиз ки бевосита ҳуқуқи занонро ҳимоя мекунанд, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини баробар ҳуқуқӣ ва кафолатҳои баробар амалигардонии онҳо ва ҳамзамон кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини баробар ҳуқуқи занону мардон, кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, консепсияи рушди оила, барномаи давлатии рушди оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон амал менамоянд. дар баъзе ҳолатҳо асосан занон ҳангоми муроҷиат ба кор ба саволҳои хусусӣ номуносиб рӯбарӯ мешаванд. аз нигоҳи шумо ҳамчун ҳуқуқшинос мегуфтед ки дар ин ҳолат табъиз ҳисобида мешавад, саволҳое ки бевосита ба онҳо дода мешавад, саволҳои хусусие ки яъне ба кор рабте надоранд, яъне дар ин ҳолат аз ҷониби корфармо ин гуна саволҳо пешниҳод мешавад, оё инро табъиз гуфтан мумкин аст ё на? агар дар натиҷаи саволгузорӣ чунин саволҳое ки онҳо берун аз доираи шартномаи меҳнатӣ ба ҳисоб мераванд ва умуман ба кор рабте надоранд, нисбат ба зан агар ин ё он ҳуқуқу манфиати ӯ вайрон гардида бошад ва ӯ эҳсос кунад ки ин ё он ҳуқуқи поймол гардидааст ва дар асоси саволҳои додашуда ва ё дилхо маълумоте ки аз ӯ дастрас карда мешавад, вале онҳо ба шаҳрномаи меҳнатӣ умуман алоқаманд нестанд, дар ин ҳолат вай метавонад ки табъиз ҳисобида шавад ва агар дар натиҷаи он ин ё он ҳуқуқу манфиати ӯ вайрон шуда бошад ё поймол гардида бошад, албатта метавон табъиз ба ҳисоб равад. дар ин ҳолат метавонанд ки новобаста аз он ки вай мард аст, зан аст, метавонад ки дар ин ҳолат ба мақомоти дахлдор ё ба суд ҷиҳате ки ба ӯ саволҳои номушаххас, номуайян ва саволҳо берун аз шартномаи меҳнатӣ дода шуданд ва ин ё он ҳуқуқу манфиатҳои ӯ вайрон гардидааст ва умуман ӯ метавонад ки муроҷиат намояд, ба ӯ зарари маънавӣ расидааст, дар натиҷаи ба вуҷуд омадани ҳолати мазкур ӯро ба кор қабул накарданд ё баъзе аз сабабҳои масалан дар амалия баъзан мешаванд ки агар зан ҳомиладор бошад, агар ӯро ба кор қабул намекунанд, вале метавонад ки ҷиҳати ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои худ бевосита ба мақомат ҷумла ба суд ва мақомоти ваколатдори ба ҳуқуқи инсон ва ҳатто имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари демократию бунёд ташкилотҳои ҷамъиятӣ фаъолият менамоянд ки ба ҳимояи ҳуқуқи озодии инсон ва шаҳрванд фаъолияти онҳо равона гардад, метавонанд ба онҳо муроҷиат намоянд, вале ҳуқуқи вайронгардидаи худ ва зарари маънавие ки ба ӯ расад метавонанд ки рӯёнида шавад ва бартараф карда шавад. агар падару модар ё шахсони онҳоро ивазкунанда бо кӯдакон муносибати манфӣ дошта бошанд ё боиси озору азияти онҳо гардад, қонунгузори кишвар чӣ чораҳо метавонад андешида бошад нисбати ин нафарон? бояд пеш аз ҳама зикр кард ки дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак пеш аз ҳама волидайн, падару модар барои таъмини ҳуқуқу манфиатҳои кӯдак ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои баробарро доро мебошанд ва онҳо ӯҳдадоранд ки ҳуқуқҳои дар қонуни мазкур муқаррар шударо барои кӯдак таъмин намоянд. дар баробари он яъне мақомоти давлатӣ, муассисаҳои таълимӣ низ ҳуқуқу ӯҳдадориҳои баробарро доро мебошад ва ҳамзамон муассисаҳои таълимӣ яъне падару модарро дар ин ҷо агар ҳолат қонун
қонунгузор муқаррар менамояд ки кӯдак ҳуқуқ ба таҳсил дорад, ӯ бояд ҳатман ба таҳсил фаро гирифта шавад ва падару модарро ӯҳдадор менамояд ки шароити таҳсилро барои кӯдак муҳайё намоянд ва дар вақти зарурӣ кӯдакро ба мактаб равона намоянд ва яъне ки монеаи таҳсили ӯ нашаванд. ва бояд пеш аз ҳама зикр кардем дар ин баробар муассисаи давлатӣ ӯҳдадор мешавад ки кӯдакро барои ба таҳсил фаро гирифтан шароит муҳайё намояд, ӯро ба таҳсил фаро гирад ва дигар ӯҳдадориҳои қонунӣ мазкур муайян карданд. дар ин ҷо масъала ба миён меояд ки агар кӯдак дорои маъюбият бошад, оё муассисаи таълимӣ омодааст ки ӯро қабул намояд ва ба таҳсил фаро гирад. ва имрӯз хушбахтона дар аксарияти муассисаҳои давлатӣ ба назар мерасад ки кӯдакон дорои имкониятҳои маҳдуд ва маъюб метавонанд ки бевосита ба таҳсил фаро гирифта шаванд агар ба онҳо яъне қарори махсус ва ё ин ки хулосаи махсуси мақомоти экспертизаи иҷтимоию тиббӣ дода шудааст ки кӯдак қобилияти қабул кардани таҳсилро дорад ва ӯ ба таҳсил фаро гирифта шавад. ва агар дар ҳолатҳои муайян карда шавад ки кӯдак қобилияти ба таҳсил фаро гирифта ва қабул кардани таҳсилро надорад, ӯ метавонад ки қисман ба таҳсил фаро гирифта шавад. ӯ метавонад ки дар ҳафтаи таҳсил метавонад ки 2 рӯз ба мактаб ташриф орад ва бояд падару модар низ барои ин монеа нашаванд. ва кӯдакон новобаста он ки вай ҳуқуқу ӯҳдадориҳои баробарро ба ҳамдигар доро мебошад, новобаста он ки вай баъзи маъюбӣ дорад, имкониятҳои маҳдуд дорад ва қонунгузор ҳуқуқу ӯҳдадориро ки баробар кафолат додааст, падару модарро низ дар ин раванд ӯҳдадор мекунад ки монеаи таҳсили ӯ нашаванд. ва агар кӯдак дорои баъзе аз имкониятҳои маҳдуд бошад, яъне ки ӯ тавассути аробача ба дарс меравад ва бояд ки муассисаи таълимӣ ӯҳдадор аст ки ӯро ба таҳсил фаро гирад ва чораҳоро барои таъмини таҳсили ӯ яъне ки таъмин кунад. ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон бояд зикр ки барномаи давлатии муҳити дастрас айни ҳол яъне ки амалӣ шуда истодааст, чораҳо андешта шуда истодаанд ки барои маъюбон шахсон дорои имкониятҳояшон маҳдуд барои муҳити дастрас ба онҳо будан дар пеш аз ҳама дар соҳаи маориф ва тандурустӣ барои онҳо бояд тамоми имкониятҳо пеш аз ҳама муҳайё карда шавад ки онҳо ба таҳсил ва умуман тандурустӣ фаро гирифта шаванд. яке аз қишрҳои дигари ҷомеа ки бештар ба табъиз гирифтор мешаванд ин ақалиятҳои миллӣ мебошанд, яъне ки дар ҳолати гирифтор шудан ба табъиз ва хушунат онҳо бояд ки ба куҷо муроҷиат кунанд ва ҳуқуқу ӯҳдадориҳои худро ҳимоя карда бошанд. бояд гуфт ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил соли 2020 гузаронида шуд. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун як кишвари сермиллат эътироф гардидааст ва Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми ҳуқуқу озодиҳоро нисбати онҳо баробар кафолат додааст. ба истиснои баъзе ҳуқуқҳое ки ба шаҳрвандон ва ғайри шаҳрвандон дахл дорад, вобаста ба асосҳои миллат, нажод, ҷинс, вайрон кардани ҳуқуқу озодиҳои ӯ пеш аз ҳама дар ҳама сатҳҳо ин пеш аз ҳама табъиз ба ҳисоб меравад. дар ҳама кишварҳо чунин ақалиятҳо зиндагонӣ менамоянд ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар баъзе аз минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ақалиятҳои миллӣ зиндагонӣ менамоянд ва онҳо дорои тамоми ҳуқуқ ва озодиҳое мебошанд ки Конститутсия ба онҳо муқаррар кардааст, дар ҳолате ки агар худи онҳо истифода бурдани чунин ҳуқуқро яъне ки зарур шуморанд. вале дар баъзе қисматҳое ҳастанд ки масалан кӯдакони онҳо таҳсил наменамоянд, духтарони онҳо таҳсил наменамоянд, баъзе ақалиятҳое ҳастанд. вале ҷумҳурии Тоҷикистон барои рафъ кардани ин масъала умуман ин масъала мавриди омӯзиши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва чораҳои дахлдор низ аз ҷониби мақомотҳои ваколатдори давлатӣ дар асоси нақшаи миллии амалҳо вобаста ба татбиқи конвенсия дар бораи барҳам додани ҳама гуна шаклҳои табъизи нажодӣ дар кишвар то соли 2027 рафта истодааст. ташаккур барои иштирок ва суҳбат дар барнома. бинандагони азиз, ҳамсуҳбати мо буданд Насрани Абдуғаффор, ҳуқуқшинос, корманди Маркази миллии қонунгузорӣ назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. бори дигар хушомадед ба барнома. воқеан табъизу хушунат ва зӯроварӣ як падидаи номатлуби имрӯзи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҳар як фарди ҷомеаро зарур аст ки нисбати занону кӯдакон ва ақалиятҳои миллӣ табъизро равон набинад, зеро дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон занон ва мардон дар назди қонун ва суд баробаранд. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба охир мерасад. хайр то барномаҳои дигар саломату сарбаланд бошед.